ҳар халқ таоми миллии худро дорад. Яке ширчой менӯшад, дигаре питса мехӯрад, севуми кабобу палавро дӯст медорад. Вале ҳама нон мехӯранд. Нон машҳуртарин таоми мардуми олам аст. Садҳо намуди нон аст. Дар шаҳри Самарқанд он қадар зебою болаззат нон мепазанд ки подшоҳи Ҳиндустон ангушти ҳайрат газида буд. мо медонем ки ҳангоми нон пухтан хамиртурушро истифода мебаранд. Аммо на ҳама медонад ки 500 сол пеш нони хамиртурушдорро фақат подшоҳон мехӯрданд. Нонпасҳо одамони табаррук ҳисоб меёфтанд. онҳоро озод додану ранҷондан мумкин набуд. дар Аврупо барои куштани нонпасҳо ҷаримаи калон муқаррар шуда буд. қабилаҳои ҳиндувони Амрико кӯдакони худро фақат ҳамон вақт одам мешумориданд ки дандон бароварда нон хӯрда тавонанд. нон таоми муқаддас аст. нонрезаро аз замин чидан, бусидан ба чашм молидан шарт аст. касе аз нон рӯ тобад ношукр мегӯянд. одаме ки нонро хор мекунад албатта хор мешавад. ҳатто як даста шикастани нон нодуруст аст.